салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. Нунес рақами 9 барселонаро мегирад. Аз Де Йонг дигар фоида нест. ӯро фурӯхтан мехоҳанд. Трансфери якуми барса барои тобистон маълум шуд. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар намори худ манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барселона аз трансфери якуми худ огаҳӣ дод. Ба иттилои Фабрицио Романо, барселона ва Гидо Родригес аллакай шартномаи пешакӣ ба имзо расонидаанд. Даста ҳамин ки ҳолати иқтисодиро ба тартиб дарорад, пас тобистон Гидо ҳамчун агенти озод меояд. барои барселона ягона чизе ки писанд аст, ин дастрас будани футболбоз мебошад. фикр намекунам ки ӯ ба муддати дароз ба Каталония ояд, чунки Mundo Deportivo ҳам хабар медиҳад ки Гидо ивазкунандаи Ориол Ромео мешавад. Ромео тамоман ба сабки барса рост наомад. Гидо ҳам эҳтимолан ҳамин хел мешавад. маоши футболбоз на он қадар баланд аст, ин яъне ки барса бо ҷалби ӯ риски ҳам намекунад. нимҳимоятгари классикие ки ба стили 30 сол пеш рост меояд, вайронкунандаи бозӣ ва устувор. ин бозингаре нест ки хаби мехост. ӯ талаб дорад ки нафаре монанди Бускетс ҷалб шавад ки ҳам тӯбро коркард кунад ва ҳам дар ҳимоя қавӣ бошад. акнун бояд маҳз хави нақшаи таҳрезӣ кунад ки бозии даста тавонад ба пеш ҳаракат кунад. эҳтимолан Де Йонг бештар ба ҳамла кӯмак мекунаду Гидо бошад ба хати дифоъ бештар наздик бозӣ мекунад. шояд ки даста бо ёфтани сармоя топ нимҳимоятгар ҳам монанди Кими харидорӣ кунад. ӯ метавонад ба ҳайати асосӣ роҳ ёбад. ана Родригес бошад курсиҳои эҳтиётиро гарм мекунад. муқобили Реал вақт гирифтани Гидо эҳтимол дорад ки Винисиус боз Кимихро масхара накунад. хулоса барса ба ҷои Ориол Ромео харидорӣ намуд. корномаи Гидо дар барса метавонад хуб шавад, вале умед ба шартномаи дарозмуддат бастан нашояд. собиқ бозингари барселона Эммануэл Петит интервю дода қайд кард ки ӯ агар дар даста кор мекард, бо ки хайру хуш менамуд. Де Йонг бояд дастаро тарк кунад. ӯ аллакай 4-5 сол шуд ки дар барса аст, вале фоидае аз ӯ дидан намешавад. ӯ футболбози хуб аст, вале ба барселона мутобиқ нест. Де Йонг бояд тарки бошгоҳ кунад ва ростӣ хуб мешуд агар ба Англия кӯч бандад. бартарӣ бояд ба бозингарони ҷавон дода шавад, вале нигоҳ доштани футболбозони ботаҷриба ҳам монанди Гюндаган муҳим аст. иловатан ҳастанд бозингарони солхӯрдае ки тобистон бояд дастаи нав пайдо кунанд. онҳо ба ҷуз ношоям будан боз маоши зиёд мегиранд. умедворам ки барса ҳолатро таҳлил карда хулосаи дуруст мебарорад. то ҷое бо Петит розӣ шудан мумкин аст. инҷо ду ҳолат вуҷуд дорад. хариди Де Йонг натиҷае дода натавонист ки ҳамагӣ интизораш буданд. бо 100 миллион евро харҷӣ карда шуда ба ӯ умедҳо калонтар буд. ҳамзамон факти нақш доштани Френкиро дар ҳайат набояд нодида гирифт. буданаш дар бозӣ баъзан вақт тақвият буд. хави акнун дар даста буданро интихоб карду мисли Алонсо бозингарони калидиро бояд нигоҳ дорад. ҳарчанд хабарҳо буд ки агар даста мавқеи сеюмро ишғол кунад, ӯро сабукдӯш мекунанд. хулоса ҳолати норӯшан барои мо оиди сармураббӣ. дар умум бозори трансферии барселона дар тобистон ҷолиб мегузарад. аз ҳама ҷолиб он аст ки ки аз даста гусел карда мешавад. ана харидҳои бузургро интизор будан нашояд. вақт нишон медиҳад ки чӣ тағйиротҳо амалӣ мешаванд. Роберт Левандовски эълон кард ки мавсими баъдиро дар барселона мегузаронад. ӯ яке аз маошҳои баландтаринро дар даста мегирад. мавсим барои ӯ тавре нагузашт ки мухлисон интизор буданд. ана ба ҳамин хотир қисме аз роҳбарият мехоҳанд ки ҳамлагари полшагӣ тобистон ба дигар даста фурӯхта шавад. даста омодаи қабули пешниҳодҳо оиди Левандовски, Де Йонг, Кунде ва Раухо мебошад. ҳамзамон рафтани Витор Роке низ аз назар дур нест ки ҳанӯз зимистон харида шуда буд. ӯ қариб ки вақти бозӣ аз ҷониби Хави намегирифт. агар Левандовски тарки даста кунад, пас эҳтимолан рақами 9 дастаро Дарвин Нунес мегирад. маҳз ӯро каталониҳо кандидати мувофиқ барои хати ҳамла мешуморанд. агар Роберт барои пулкоркунӣ ба Арабистон равад, пас аз 1 сол Нунес харидорӣ мешавад. Дарвин чанде пеш дар саҳифаи инстаграмаш ҳама аксҳои ба Ливерпул рабт доштаро пок сохт ва тахмин меравад ки сабабаш ин хети зиёд аз ҷониби мухлисони Мерсисайдӣ мебошад. новобаста ба ин ҳама бадбиниҳо, Нунес ба дастааш содиқ мемонад ва нияти тарки бошгоҳ карданро надорад. қайд мекунад Фабрицио Романо. Ливерпул метавонад ӯро ба Барселона бо маблағи калон фурӯшад, вале Барса он пулро пайдо карда метавонад. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед. хайр.